Салом духтарако устазе назен саломатиё хубай Камила Абая омадагиен духтаро бовар мекунен ҳам хакртои фасон овардаган ҳози ами ҳама инами намуд купрора пресиденсия но я намуд сабуки хушруат ина марамат тамоми намудаш дар Камила Абая омадай имрӯз абзор карда нарх навош катимаш мода мефаҳмонам бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро байни якму дуюм мешава мана плакатчон ҳаст Камила Абая 104 магазин ворид мегардем ва ира бинен духтаро ҳамаи чӣ дорад бинен ҳам куртои фасони Дубайна бархату ҳам хали чизо баъд ҳаррӯзада тобистона моделакҳои фасон марҳамат чӣ хеле гуфтам ҷудогона бо якта ба якта навор гирифтам аш шумода ҳамаша нарх навошкати мефаҳмонам бренди Фатимара купрош тоза Дубай ҳам хушрӯян духтарако и хели моделора танҳо дар Камила Абая метонен пайдо кунен духтаро нигоҳ кунен и 16 хушрӯ бовар кунен ко роҳатай я намуд тунука я намуд сабукай ки беҳтарин сабукак ҳози ҳама аз анамин куртои Фатима гирифтаистай марҳамат ҳама намудаш ҳастай Камилада биёен духтаро гулош бисёрай ҳамаша гузоштагӣ нестанд шумо нависеншона расмаша мепартоян ё ки биёен аз наздик бинен 750 сомонай ира то 900 мефурӯхтани модела ҳози боша 750 сомонӣ кардаган бо биёен аз наздик бинен да духтаро бо ягон сум муомила мекунанд аз номи канали мо гап занед хулас ина Фатима бренди Фатима беҳтарин купрои тоза Дубай и духча бинен брендча бинен хулас беҳтарина нохӯи мана бозори Корвон доставкаям доранд касе омада наметона бинависен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи пажарка байни якму дуюм дарвоза 104 магазин Камила Абая навистагиай дар болои ами магазиншон плакатшонда ба осонӣ пайдошон мекунен духтарако медонен чӣ инам ё на рангшон дига мешава на мисол обда медроянд ҳама тарафаяй бо ини иша бинен чихо хушрӯяй шушта мепӯшен мешӯем 5 минута қоқ мешава духтаро бо мепӯшен беҳад фасонакай ман шумода тавсия метиҳам аз анамин купро бигирен як хабари хуш духтаракое ки креп гирифтанен ина марҳамат Камила Абая бренди худаш кати овардагиай крепҳои фасон аҷоиб хушрӯ материал ҳамун материалай креп ҳарир Дубай оригинал марҳамат 600 сомон каседа дар корай ира бинен глоша бинен аҷоиб хушрӯчай беҳад моделош бисёрай шумо нависеншона расмоша мепартоян тамошо карда интихоб кунен инаишам фасонак будай диден духтарако ҳамаш размер доранд ҳозирашда бори навай марҳамат тамошо кунен интихоб кунен духтарако нигоҳ кунен инамин сенамудуш инам хели ваяй шолкай арманский шолкай сабукак Дубай мана иноям салқинанд бори Дубай духтаро чи крепуш чи нами шолкошку аҷоибот сабукаки хушрӯан салқинаканд мана ишам шолкай ден чихе фасон ана ино бошад спорт стил иям бренди Камила Дубайай мана нигоҳ кунед ва иқоглои хушрӯ варди аҷоибот ҳама 600 сомонӣ ҳози модашидай ҳози ҳама креп гирифтаистай духтарако роҳатай бовар мекунен якта мегирен чанд сол мепӯшен ина рангш дига мешава на мисол вайш медроя обда на медроя хулас беҳтаринай мана 600 сомон кадомеша мегирен 600 сомон арманский шол 500 сомон бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 104 магазини Камила Абая духтаро беҳтарини интихоб бо нархи дастрас бренди Рима Бинети духтарако нигоҳ кунен и ҳам крепҳои фасон овардагиан ҳози нишонтон метим нигоҳ кунен спорт стил беҳад хушрӯ чанд гулуш ҳастай духтаро баъд аз анаи болопӯшако овардагиан нархҳои Рима Бинети аз чанд сум сар меша брендаш ина паплинаш аз 500 сомон сар мешава духтарако ина паплинакша ҳози машмода нишон метам баъд купро 700 сомон мана нигоҳ кунен крепо 700 сомон мана нигоҳ кунен чихо фасон анавай паплин дига цветошам ҳастай духтаро аз 500 сомон сар меша ира бинен оригинал ҳеҷ намеша касе ки худаш гирифтагай медона ки нархҳои Рима Бинети чандяй лекин Камила бори навш омадагай ҳамаи ҳаминора бо нархҳои дастрас пешниҳод кардаистай марҳамат омада аз наздик тамошо кунен ё ки дархост кунен доставкатон мекунанд иҷа нархошон ҳар хелай бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ 104 магазини Камила Абая
плакачон ҳаста иққаи гарош хушрува иам бренди рима бинетия духтаро крепои оригинал мана беҳад фасон и моделш аст мана ин фасонуш аст бадана ин фасонуш аст иҷа кори дастӣ рафтага нигоҳ кунед то размерои калона размер меёбен то размерои батала ҳастай тамошобино марҳамат биёен омадан натонен рақамашон ҳаст муроҷиат кунед доставкатон мекунанд духтарако борои дубаи камила омадагия иҷода ҳам духӣ доранд ҳам талк доранд ҳама намуди кремо доранд лосьон чизе ки дар корайтона ина бори навш омад хоҳен дасти аввал бо нархҳои дастрас харидорӣ кунанд худаш мебиёра на комплекту ҳама чи овардагиай камила оригинал дубай пас метавонед муроҷиат кунед доставкатон кунанд ё ки биёен духтарако муштариҳои камила бисёранд чун медонанд ина марамат хостум эълон кунам ки бори новинка омадагиай духтарако успед кунед биёен ки тамом нашава мускои оригинал хулас нархошон беҳтарин бозори корвон тарафи пажарка ҳатто кофе овардагиай бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза 104 магазин камила абая духтаро инай кофеошон духтарако нигоҳ кунед кофеошон бисёр омадагиай оригинал духтарако ина али кофе ҳози тренди инстаграм ай ҳама аз ами кофе заказ кардестай ай дубай марҳамат камила борош овардагиай биненда кофеҳои али кофе 80 сомон ина каседа дар кора и бамазаи аст ки гарантияшкати мана марҳамат рақамош ҳаст триваднома на рақамошон ҳастай муроҷиат кунед даррав доставкатон мекунанд 80 сомон як пачкаи калонуш касе омада наметона марҳамат рақамошон кати занг занен доставкатон мекунанд лекин омаданӣ бошанд духтаро биёенда бор бисёр оварда камила ҳамаш бо нархҳои дастрас бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза реҷи магазинҳои шишагӣ 104 магазин камила абая духтарако агар бовар кунед аз анами киртама якта гирифтам ҳама мепурса ки ай ки ҷо гирифтен чанд сум гирифтен чи хеле куртаяй аҷоиб хушрӯе ҳастай ки гарантияш кати духтарако моника белучи тоза моли дубай марҳамат каседа дар корай магазини камила абая да омадай духтарако размерош катян ҳам қохушраи рангоша бинен танадам қо фасон меиста ки ина марҳамат намудуш беҳтаринай моника белучи 4 цвет омадагия як кабути электра сабзи талхабарг сиёҳ коричневӣ баданаи моделшам навай марҳамат нархҳои ино духтарако 1000 сомон буд ҳози акция рафтестай 850 сомонӣ кардагиян размерош ҳамаш ҳаст то 100 чанд килогара дория размер мана духтарако успед кунем ки тамом нашава беҳад фасон 850 сомон бозори корвон тарафи пажарка марҳамат биёен тарафи пажарка мешава якм дарвоза реҷи магазинҳои шишагӣ магазин 104 камила абая плакачон ҳастай духтаро бо агар наворда хушрӯ надида бошен ку бинависен ша и сабзи талхабаргай нависен расмоша мепартоян тамошо карда интихоб кунен ипекои тоза дубай духтаро ипеко туркияй духтуш дубай дар дубай духтаган беҳад фасон моделошда гап нест ина марҳамат размерош ҳамаш ҳаста ҳамаи размерош ҳастай дар камила абая марҳамат ина каседа дар кораи духтарако метавонен камила абая омада аз наздик тамошо кунен маҳқултон мешавад духтароира бинен фасоншам намудшам и бо 2025 коллексия будай духтаро диден чиха фасонак нархошон 1300 сомон бо арзон мешава шарфошон катияя ҳамроҳи шарфошонай мана марҳамат бо арзон мешава духтарако нависен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза 104 магазини камила абая духтаро марҳамат диден шешта хушрӯ ҳамаш гулои фасон аз наздики омаден бо арзон меша доставка низ доранд муроҷиат кунед аз новинко қафон намонен духтарако бори дубай омад дар магазини камила абая нигоҳ кунед кроксиҳои фасон омадагиай 70-80 сомон анаха шлёпкаҳои дубай нигоҳ кунед 1000 намудуш омадай нархошон медонен 150 сомон оригиналош марҳамат ина каседа дар корай духтаро и гарантия дора я намуд хушрӯа я намуд роҳатай 150 сомонӣ марҳамат шлёпкаҳош кадомша мегирен 150 сомонӣ омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд беҳад борош фасон хушрӯ оригинал бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза реҷи магазинҳои шишагӣ 104 магазин камила абая навистагиай духтаро омада натонен чи хеле гуфтум нависен шуна доставкатон мекунанд